ассалому алайкум бинандагони канали мо. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. хушомадед. номаи дард. салом ба ҳамаи шумо. ман исмам Амониддин. барои модар ягона писар ҳастам. модарам бо шавҳари якумаш 11 сол зиндагӣ карда соҳиби фарзанд намешавад. сипас бо падари ман тасодуфан дар тӯи як дугона шинос мешаванду падарам ба ӯ таклифи издивоҷ мекунад. он солҳо падарам прокурори як ноҳия буд, аммо ба ҳайси зани дуюм. модарам он вақт сарпаноҳе ки надошт ноилоҷ розӣ мешавад. аммо баъди як соли зиндагӣ ӯ ҳомиладор мешавад. меҳраш нисбати падарам дучанд мегардад. падарам ки дар вазифаи баланд буд, дар як моҳ ҳамагӣ дубор пинҳон моро хабаргирӣ меомад. бо маҳсулоти хӯрокаву пӯшока таъмин мекард. мо дар як хонаи якҳуҷрагии падар зиндагӣ мекардем. ман сахт падарамро пазмон мешудам. мехостам ки доимо ӯ дар хона бошад. модарам бо омадани ӯ мисли садбарг шукуфон мешуд. бори вопасин падарам омаду гуфт ки худро сахт хаставу ранҷур эҳсос мекунад. шаб дар ҷойгоҳ дароз кашиду ҳатто хӯроки шом нахӯрда хобаш бурд. ман мисли ҳискардагӣ ӯро ба оғӯш кашида ва пазмонии зиёд баргашта мебусидам. субҳ соати 4 бояд падар ба кор мерафт, чунки ҷои кораш хеле дур буд. аммо ҳарчанд модарам ӯро бедор ҳам кунад, бедор нашуд. модар даст ба гардани ӯ бурду якбора чирос зад. ман давида омада падари аллакай мурдаамро ба оғӯш кашида зорӣ мекардам ки бедор шавад. хулас мошини ёрии таъҷилиро ҷиғ задем. духтур пас аз санҷиши набзу дили ӯ гуфт ки тахминан соати 2 шаб аз сактаи қалбӣ падарам вафот кардааст. модарам аз ақл қариб ки девона шавад ба бародарони падарам занг заданд. онҳо омада ҷасадро бурданду ба модарам дар рафт дода гуфтанд ки ту додари моро шояд заҳр дода куштаӣ. баъди гӯронидани падарам зани якумаш бо писаронаш омада моро зада аз дар пеш кард. мо ба хонаи тағоям омадем. аммо тағоям модарамро маҷбур кард ки маро ба ятимхона бараду худаш ба шавҳар барояд. модарам аз кадоме қарз карда бо ҳамроҳии ман ба Русия омад. солҳои сол кор карда маро хононд. одам шудам. соҳиби касби баланди ҷарроҳ ҳастам. аммо модарам ҳоло сахт бемор аст. аз гапзанӣ мондааст. ба бузургии ӯ сари таъзим фуруд меорам. ӯ як умр барои ман зиндагӣ кард. барояш дуо кунед. бо эҳтиром, Амониддин. худованд модари шуморо шифо диҳад. дӯстони азиз, бисёр як қиссаи талх аз ҳаёти ин ҷавон. худованд мову шуморо ҳидоят кунад. худованд бахту тахти, яъне як бор бахт диҳаду як бор тахт. ҳеҷ каса худованду бахта накунад. бо мо бошед. мактубҳои шуморо интизорем. شمالم بزد با برگ گندم شمالم بزد با برگ گندم مسافر مانده‌ام در شهری مردم مسافری مرا ببین ای مسافری مرا ببین ای ولا درنا رنجي ولا
eğer gerdem sensiz kaldım.